ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар маркази шаҳр Домпечада назди Душанбе плазада қарор дорем. аз ин тараф ҳайкали Исмоили Сомонӣ, дар инҷо бошад Тв-Сафина ва тарабхонаи Швили. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст дар 11 шона. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дар даруни бино ду талифт аст дӯстони азиз. хонаи фурӯшии имрӯзамон як хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 11 шонаи бинои навастройка. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳуҷраи истиқоматӣ дар инҷо бошад дӯстони азиз. як хол ва ошхона. дар инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад бо тамоми чизу чорааш. ва дар инҷо дӯстони азиз балкон аст. дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. маркази шаҳри Душанбе. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. дар якум ошонаи ин бино тарабхонаи Швили ва Остерио Марио ҳаст. дӯстони азиз, метавонед хонаро харидорӣ карда худатон зиндагонӣ кунед ё ин ки ба иҷора според, чунки дар ин минтақа ва ин гуна хона бо маблағи бениҳоят зиёд ба осонӣ ба иҷора спорида мешавад. инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. фишори об баланд аст дӯстони азиз. нархи хона бошад 660 000 сомонӣ, 60 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4443 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. як хонага 60 метри квадратӣ дар 11 шонаи бинои навастройка дар маркази шаҳри Душанбе, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехарен, медорёну зиндагӣ мекунед. як холи калон дорад, балкон ҳам дорад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.